об моеъи шаффоф ва серистеъмолтарин барои ҳамаи мавҷудоти зинда дар сайёраи Замин, манбаи ҳаёт, зиндагӣ, асос ва омили зинда мондан аст. вақте ки мо об мегӯем ва ё онро дар зеҳнамон тасаввур менамоем, ҳамеша ба ҷанбаҳои мусбати он фикр мекунем. бале, дуруст аст ки бе об зиндагии ҳар мавҷуди табиат зери хатар қарор мегирад. вале боре мо дар бораи таркиби об ва чӣ гуна моеъ будани он ба таври ҷиддӣ зеҳни худро банд кардаем? боре ҳам фикр кардаем ки об ба саломатии мо чӣ гуна фоида мерасонаду он дар кадом ҳолатҳо барои организми мо зараровар аст? салом бинандагони азиз. мустанади навбатии мо ба ҳамин мавзӯъ ихтисос дода шудааст ва дар идомаи он хоҳед фаҳмид ки асрори об то имрӯз аз ҷониби олимон кашф шудааст ё не. об шахсонеро ки онро сари вақт ва мувофиқи меъёр наменӯшанд метавонад аз байн барад, вале ҳамзамон онҳоеро ба ҳалокат мерасонад ки онро аз ҳад зиёд истеъмол мекунанд. об санги хороро фарсуда месозаду мешикофад, вале аз ҳар гуна санг нармтар аст. об аз ҳаво 800 маротиба вазнинтар мебошад, вале бо вуҷуди ин то ба болотарин шохи дарахтони 30 метра боло меравад ки ин раванд аз ақли солим берун аст. об дар миёни дигар моеъҳо ягона моеъест ки мо онро бештар истеъмол мекунем. бо он худро тамиз мекунем, дар шакли буғ нафас мекашем ва дар фасли дай рӯи он роҳ меравем. аммо бо вуҷуди ҳазорсолаҳои омӯзиш инсон то ҳол натавонистааст пурра дарк кунад ки об чӣ гуна сохтор дораду чӣ тавр сохта шудааст. олимон сурохиҳои сиёҳро кашф карданд, бархурди каҳкашонҳоро ба навор гирифтанд ва моддаҳое офариданд, ки дар табиат вуҷуд надоранд. вале об ин молекулаи соддае, ки аз 3 атом иборат аст, то имрӯз асрореро дар худ нигоҳ медорад, ки ягон компютер ва ягон назария натавонистааст онҳоро пурра шарҳ диҳад. зиёда аз 60 хусусияти об расман ғайриоддӣ эътироф шудаанд, яъне хусусиятҳое ки қонунҳои физика ва химияро гӯё вайрон мекунанд. на як ё ду, балки беш аз 60 хусусият. ин танҳо як ташбеҳи наҷиб нест, балки ҳақиқатест, ки илми ҷаҳонӣ онро эътироф мекунад. агар ҳоло ин наворро тамошо карда фикр кунед, ки об танҳо як моеъи шаффофест, ки ба зарф мерезад, пас омода бошед, зеро ин лаҳза тасаввури шумо дар бораи оддитарин моддаи олам комилан дигар мешавад. зеро дар паси ҳамин соддагӣ сирре ниҳон аст, ки ба олимон то ҳол кушодани гиреҳи ин муаммо муяссар нагардидааст. олимони соҳа беш аз 4000 сол боз обро меомӯзанд, аммо то имрӯз ба саволҳои оддитарини худ посухи дақиқ надоранд. инсоният ҳазорсолаҳост дар таҳқиқоти худ марбут ба об иштибоҳ кардааст, вале ба дурустии андешаи хеш боварии комил дошт. тақрибан 600 сол пеш аз мелод файласуфи юнони қадим Фалеси Милоси обро асоси тамоми мавҷудот эълон кард. на оташ, на ҳаво ва на замин, маҳз об. ба андешаи ӯ ҳар чизе ки вуҷуд дорад аз об ба вуҷуд меояд ва боз ба он бармегардад. фалес яке аз донишмандони замони худ буд ва андешаи ӯ бисёр мантиқӣ ба назар мерасид. об дар ҳама ҷо вуҷуд дорад, шаклашро тағйир медиҳад ва сарчашмаи пайдоиши ҳаёт аст. ӯ ба руди Нил менигарист, ки ҳар баҳор лабрез шуда ба мардум ҳосили фаровон мебахшид ва аз ин мушоҳидаҳо хулоса мебаровард. баъдтар Арасту ин тасаввуротро боз ҳам мураккабтар кард. барои ӯ об дар баробари оташ, ҳаво ва замин яке аз 4 унсури асосии табиат гардид. ин назария қариб 2000 сол пойдор монд. дар тӯли 2000 сола одамон ба об менигаристанд ва фикр мекарданд. хуб, ин ҳам яке аз унсурҳои табиат аст. ҳама чиз равшан аст. ҳеҷ асроре вуҷуд надорад. дар аврупои асри миёнагӣ кимиёгарҳо кӯшиш мекарданд, ки бо роҳи ҳал кардани ҳар гуна моддаҳо обро ба тилло табдил диҳанд. об онҳоро маҳз бо қобилияти ҳалкунандааш мафтун мекард. об ба назарашон ба монанди моддаи афсункунандае менамуд, ки метавонад
خصوصیت‌های دیگر اشیا را به خود بگیرد. آنها با تصورات خود به حقیقت نزدیکتر بودند، ولی عامل این تصورات آنها سبب‌های دیگر داشت که ما کمی بعدتر درباره آن صحبت خواهیم کرد. تغییرات جدی در عصر 18 به عمل آمد. سال 1783 کیمیاشناس فرانسوی آنتوان لاوازیه تجربه گذراند که اعتماد 2500 ساله را از بین برد. او جریان برق را از داخل آب گذراند و آن را به دو گاز هیدروژن و اکسیژن جدا کرد. معلوم شد که آب نه عنصر ابتدایی عالم است و نه اساس هستی. آب تنها یک پیوستگی کیمیایی است، پیوستگی دو عنصر عادی و از همه معمول. جامعه علمی نفسی آسوده کشید. اکنون همه معماها روشن گردیدند. آب این هیدروژن و اکسیژن است. دو اتم هیدروژن و یک اتم اکسیژن، همگی 3 اتم. معمای ساده ترین مولکولا اکنون حل خود را به پررگی پیدا کرد. اما بعد از چند ده ساله واقعه‌های عجیب آغاز شدند. عالمان پی بردند که رفتار آب تماماً دیگر است. آب یک قانون را پس قانون دیگر ویران می‌کرد. هر باره به نظر می‌رسید که عالمان اسرار آن را کشف نمودند، آب باز یک معمای نو پیش می‌آورد. کیمیاشناس ایتالیایی امدیو آووگادرو سال 1821 فرموله‌ای را کشف کرد که امروز به همه شناس است: 2 اتم هیدروژن و 1 اتم اکسیژن. به نظر می رسید که اکنون به این مسئله نقطه نهایی گذاشته شد. ولی هنوز در آخرهای عصر 19 یک واقعیت جدی آشکار شد. معلوم گشت که وزن مولکولوی آبی مایع که توسط محلول‌های آن چین کرده میشد از آن چیزی که این فرموله ساده نشان میداد بیشتر بوده است. گویا مولکول‌ها نمی‌خواهند تنها بمانند. آنها به همدیگر چسبیده به شکل گروهی حرکت می‌کنند. یعنی فرموله درست بود، اما خود آب موافق آن زندگی نمی‌کرد. سال 1932 کشفیات به عمل آمد که عالمان فیزیک را به مدت دراز در حیرت گذاشت. کیمیاشناس امریکایی گارولد یوری آب وزنین را کشف کرد. ماده‌ای که همان ترکیب اتم‌ها را دارد، ولی اتم‌های هیدروژنی آن شکل دیگر دارند. در این آب هر دو اتم هیدروژن با دیتری ایزوتوپ وزنین هیدروژن عوض شدند. یادروی دیتری نه تنها پروتون بلکه نیوترون هم دارد. از جهت شیمیایی گویا همان یک آب است. از روی نمود ظاهری نیز فرقی ندارد، اما در اصل این ماده تماما دیگر بوده، خصوصیت‌های دیگر دارد. آن در حرارت دیگر می جوشد، به طرز دیگر یخ می کند و ارگانیسم‌های زنده در آن نابود می شوند. اکادمیک ایگور پتریانوف ساکالوف، اساسگذار مجله کیمیا و حیات، درباره این کشفیات چنین نوشته بود: در طبیعت آب عادی وجود ندارد. آب همیشه غیر عادی است. در هر یک ظرف آب آمیخته مولکول‌های موجودند که ترکیب ایزوتوپی گوناگون دارند. اگر همه آمیزش‌های احتمالی ایزوتوپ‌های هیدروژن و اکسیژن را حساب کنیم، زیاده از 40 نوع آب را به دست می‌آوریم که همه اینها یک فرموله عادی دارند. اکثر آنها رادیواکتیو میباشند. قسم دیگر تنها در شرایط لابراتواری وجود دارند، اما همه اینها آب هستند. این یک عائله بزرگ مولکول‌هایی است که نام عمومی دارند، ولی طبیعت و خصوصیت‌هایشان تماماً گوناگون است. پس آب دیگر تنها یک پیوستگی ساده از 3 اتم عبارت نیست، بلکه جهان کامل است که پشت این سادگی ظاهری پنهان شده است. عجیبترین چیز نه ایزوتوپ‌هاند، عجیبتر از همه آن است که مولکول‌های عادی‌ترین آب چگونه رفتار می‌کند. همان آبی که ما هر روز از جمگ می‌گیریم. محض در همین جا قانون‌های فیزیکا گویا به اشتباه راه می‌دهند. مولکول‌های آب در نظر اول خیلی ساده می‌نماید. 2 اتم هیدروژن با 1 اتم اکسیژن در کنجی تقریباً 104 درجه پیوست شده‌اند. کنج خرد ساختاری غیر سیمتری است. اگر اتم‌ها در یک خط راست جایگیر می‌شدند، آب تماماً ماده دیگر می‌شد، ماده سست، بی حرکت و احتمال ناتوان. محض همین کنج مولکول‌های آب را قطبی می‌گرداند. یک قسم مولکولا کمی نیروی مثبت دارد،
онҷое ки атомҳои ҳидроген ҷойгиранд. қисми дигар каме нерӯи манфӣ дорад, онҷое ки атоми оксиген қарор дорад. яъне молекулаи об мисли оҳанрабои хеле хурд аст. худи ин падида он қадар ҳайратовар нест. бисёр молекулаҳо қутбӣ мебошанд, аммо дар бораи об вазъият дигар аст. ин кунҷ, ин ғайрисимметрӣ будани сохт таъсиреро ба вуҷуд меорад, ки физикҳо онро пайванди ҳидрогенӣ меноманд. ҳар як молекулаи об метавонад ҳамзамон бо 4 молекулаи ҳамсоя чунин пайванд ҳосил кунад. 2 тавассути атомҳои ҳидроген ва 2 тавассути атоми оксиген. 4 пайванд. аксари молекулаҳо танҳо 1 ё 2 чунин пайванд доранд, аммо об 4. тасаввур кунед, ки дар як қаҳвахонаи серодамӣ шаҳр одамони зиёде ҷамъ шуданд. муштарии оддӣ ҳамагӣ 2-3 нафари паҳлӯяшро мешиносаду бо онҳо каме гуфтугӯ мекунанду халос. акнун тасаввур кунед, ки ҳар як нафар дар як вақт дасти 4 одамро маҳкам доштааст ва онҳо низ дар навбати худ боз дасти 4 нафари дигарро бо чунин тарз доштаанд. дар натиҷа тамоми издиҳом ба як шабакаи ягонаи зинда табдил меёбад. маҳз оби моеъ ҳамин гуна сохтор дорад. ин сохт молекулаҳои бетартиби ҷудогона нест, балки шабакаи ягонаест, ки аз пайвандҳои доимо тағйирёбанда иборатанду ҳамеша аз нав сохта мешаванд. ин шабака ҳеҷ гоҳ беҳаракат нест. пайвандҳои ҳидрогенӣ ҳамагӣ триллион аз ҳиссаи сония зиндагӣ мекунанд, сипас фавран канда мешаванд ва ҳамон лаҳза аз нав ба вуҷуд меоянд. об ин босозии доимист, рақси беохири молекулаҳоест, ки аз ҳам дур мешаванду боз ба ҳам мепайванданд. он ҳам чунон зуд, ки ҳатто нур барои чашмак задан фурсат намеёбад. маҳз ҳамин хусусият обро ба моддаи мутеъношуда табдил медиҳад. вақте кимиёшиносон мехоҳанд хосиятҳои обро бо такя ба моддаҳои ба он монанд дар ҷадвали даврӣ сулфиди ҳидроген, селени ҳидроген ва телюриди ҳидроген пешгӯӣ кунанд, ба натиҷаи дақиқу равшан мерасанд. тибқи қонунҳои химия, об бояд дар ҳарорати хонагӣ ба газ мубаддал гардад. он бояд тақрибан дар ҳарорати 100 дараҷа гармӣ ҷӯшаду дар 0 дараҷа сардӣ ях бандад. яъне дар шароите ки мо ба он одат кардаем, умуман набояд ҳолати моеъ вуҷуд медошт. ин рақамро махсус боз як бор такрор кардан лозим аст, зеро он тасаввуроти маъмулии моро дар бораи сохти олам вожгун мекунад. агар об моддаи оддӣ мебуду ба қонунҳои кимиё пурра итоат мекард, дар рӯи замин на дарёҳо вуҷуд медоштанду на баҳрҳо ва ҳатто на боронҳо. об дар шакли моеъ вуҷуд намедошт. ба ҷои он танҳо як гази беранг мебуд, ки мо онро нафас мекашидем. ҳатто гумон ҳам намекардем, ки агар каме вазнинтар мебуд, метавонист асоси ҳаёт гардад. об дар ҳарорати 100 дараҷа меҷӯшад, яъне 180 дараҷа баландтар аз он чи қонунҳои химия пешбинӣ мекунанд. ин як тафовути азим аст, на нодурустии ночиз. тамоми ин падида маҳз бо ҳамон пайвандҳои ҳидрогенӣ шарҳ дода мешавад, ки намегузоранд молекулаҳо аз ҳам пароканда шаванд ва барои вайрон кардани онҳо миқдори бузурги нерӯ лозим меояд. аммо пайвандҳои ҳидрогенӣ танҳо оғози шарҳ мебошанд. ҳатто бо вуҷуди донистани онҳо, олимон то ҳол наметавонанд ҳамаи хусусиятҳои обро пурра пешгӯӣ кунанд. моделҳои компютерӣ онҳоро танҳо ба таври тахминӣ босозӣ мекунанд. сирре дар об вуҷуд дорад, ки берун аз ҳудуди ҳар гуна назария боқӣ мемонад ва маҳз аз ҳамин ҷо хилофи қоида оғоз мешавад. аввалини онҳо ҳамон чизест, ки эҳтимол шумо онро медонед, аммо шояд ҳеҷ гоҳ то охир дар бораи маънии воқеии он андеша накардаед. ях рӯи об шино мекунад. ин чиз чунон оддӣ менамояд, ки дигар касеро ба ҳайрат намеорад. пораи ях дар зарфи рӯи об мемонад. яхпораҳо болои мавҷҳо намудор мешаванд. дарёҳо аз сатҳи боло ях мебанданд. хуб, баъд чӣ? охир ҳамеша ҳамин тавр буд. акнун тасаввур кунед, ки чунин хусусият вуҷуд намедошт. барои ҳар моддаи дигари олам ҳолати сахт аз ҳолати моеъ вазнинтар аст.
پاره آهن سخت در آهن گداخته شده غرق می شود. پاره سرب یخ کرده در سرب مایع فرو می رود. پاره سولفور سخت در سولفور گداخته غرق می شود. این یک قانون بنیادی طبیعت است. هنگام یخبندی ماده زیچتر می گردد. مولکول‌ها به هم نزدیکتر جای می گیرند و زیچی زیاد می شود. همه چیز همین طور عمل می کند غیر از آب. وقتی آب یخ می بندد، مولکول‌های آن به ساختار مخصوصی شبکوی شکل ششگونجه گکساگونالی جایگیر می شوند. محض همین نقش و نگار نازک است که شما در ذره‌های برف می بینید. زیبا ولی پر اسرار. این ساختار کوواک است. در این شبکه بین مولکول‌ها نسبت به آب مایع فضای خالی خیلی بیشتر باقی می‌ماند. مولکول‌ها محض توسط همان 4 پیوند هیدروژنی در مسافه معین نگاه داشته می‌شوند، زیرا هر یکی از این پیوندها کنج و فاصله مشخص را طلب می‌کند. زیچی یخ تقریباً 9/10 زیچی آب مایع را تشکیل می‌دهد. قریب 1/10 حجم هر یک پاره یخ را خالگی تشکیل می‌دهد. محض همین خالگی یخ را روی آب نگاه می‌دارد. از نگاه فیزیکا این چنین معنا دارد: اگر مولکول‌های آب در یخ مثل اکثر ماده‌های سخت زیچ جایگیر می‌شدند، پس زیچی یخ تقریباً 2 برابر از زیچی آب مایع بیشتر می‌گشت. در آن صورت یخ فوراً و ناگزیر غرق می‌شد و این برای شکلگیری حیات چه معنا می‌داشت؟ زمستان وقتی حرارت از صفر پستر می شود، سطح دریا و کلها مثل حاضره یخ می بست. اما یخ به قعر آب فرو می رفت، قبط به قبط، سال به سال. دریاها و کلها پره از قعر تا سطح یخ می بستند. حتی گرمی کوتاه تابستان هم برای آب کردن یخ عمق کلها کافی نمی بود، زیرا از بالای آن باز قبط‌های نوی آب جای می گرفتند. آبانبارهای شیرین منطقه‌های اقلیم معتدل به یخبندی ابدی تبدیل می‌یافتند که تنها در فصل تابستان روی آنها قبط تنک آب مایع پیدا می‌شد و بس. اولین موجودات زنده که در آب به وجود آمده بودند حتی نمی‌توانستند که زمستان نخستین را سالم پس سر کنند. یخ برای طبیعت چون یک قبط محافظت کننده است. وقتی روی دریا را قبط یخ می‌پوشاند، این قبط مثل کرپه عمل می‌کند. آن آب زیر خود را از سردشوی منبع نگاه می‌دارد. در زیر یخ آب مایع با حرارت از 0 تا 4 درجه نگاه داشته می‌شود. محض در همان جا ماهی‌ها، قورباغه‌ها و حشرات آبی زمستان را می‌گذرانند. همچنین در همان محیط روندهای بیوشیمیایی ادامه می‌یابند که با فرا رسیدن بهار حیات را باز از نو فعال می‌سازند. یخ شناکننده تنها یک عجایبات طبیعت نیست، بلکه نظام محافظتی آن است. چند سال پیش عالمان مرکز سینکروترونی استنفورد تحت رهبری اندرس نیلسون با استفاده از شعاع‌های پر اقتدار رنتگنی سینکروترون‌ها در ژاپن و ایالات متحده آمریکا تحقیقات انجام دادند. آنها معین کردند که مولکول‌های آب در حالت مایع همزمان در 2 نوع ساختار وجود دارند. گروه‌های نسبتاً منظمی که تقریباً از 100 مولکول عبارت بوده، ساختار قریب کریستالی دارند و محیط بی‌ربطی که این گروه‌ها را احاطه کرده است. این کشفیات در مجله علمی اخبار اکادمی ملی علم‌ها نشر گردید. نیلسون این حالت را با مثال یک محفل شبانه شرح می‌داد. بعضی مولکول‌ها مثل آدمانی اند که آرامانه سر میزها نشسته‌اند، دیگران باشند پیوسته در حرکت و رقص قرار دارند. بلند شدن حرارت آدمان را مجبور می‌کند که از پس میزها برخیزند و به رقص کنندگان همراه شوند. سردشوی باشد آنها را دوباره به جایهایشان برمیگرداند. اما در هر لحظه هر 2 نوع ساختار همزمان وجود دارد. محض همین حالت رفتار غیرعادی زیچی آب را شرح می‌دهد. هنگام سرد شدن ساختارهای منظم‌تری که کوواکتر می‌باشند برتری پیدا می‌کنند و زیچی آب کمتر می‌شود. تا یک مدت معین همین تأثیر فشرده شوی عادی آب را هنگام خنک پوشانده می‌گذارد. برای همین زیچی بلندترین آب نه در 0 درجه طوری که می‌توان انتظار شد، بلکه در 4 درجه سلسی به وجود می‌آید. محض در 4 درجه سلسی آب از همه وزنین‌تر می‌شود. همین قبط به قعر کلهای زمستانه فرو می‌رود
ва дар он ҷо минтақаеро ба вуҷуд меорад, ки ҳатто дар сахттарин сармо ҳам ҳаёт метавонад идома ёбад. 4 дараҷа ин ҳамон нуқтаест, ки об ҳаётро ҳифз мекунад. аммо ғайриоддӣ будани зичии об танҳо як паҳлӯи масъала аст, зеро об қодир аст на танҳо ҳаёт, балки чизи тамоман дигареро низ дар худ нигоҳ дорад, чизе ки бе он иқлими сайёраи мо кайҳо ё пурра ба биёбон табдил меёфт ё ба кураи яхбастаи азим мубаддал мегашт. ва ин ба хусусияте вобаста аст, ки дар назари аввал хеле оддӣ менамояд, аммо дар асл яке аз аҷибтарин хусусиятҳои табиат аст. ин хусусият ба гармӣ рабт дорад, дақиқтараш ба он ки об чӣ гуна гармиро дар худ нигоҳ медорад. як пиёла чойи гармро ба даст гиред, як дақиқа онро нигоҳ доред, он албатта дасти шуморо месӯзонад. акнун дар паҳлӯяш як пораи филизоти тафсонро бо ҳамон вазн ва ҳамон ҳарорат гузоред ва аз он каме дуртар истед. филиз чанд маротиба тезтар сард мешавад, аммо об ҳатто баъд аз он ки филиз ҳарорати хонагиро мегирад, боз муддати дароз гармиро нигоҳ медорад. дар назари аввал ин танҳо як мушоҳидаи оддии рӯзгор менамояд, аммо маҳз ҳамин хусусияти об яке аз сабабҳоест, ки шаҳри Лондон ҳар зимистон аз сармои шадид яхна мебандад ва Москва ҳар тобистон ба биёбон табдил намеёбад. олимони физик инро гармиғунҷоӣ меноманд. гармиғунҷоии об ба таври ғайриоддӣ баланд аст, баландтар аз ҳар моддаи интишоршудаи дигар. барои як дараҷа гарм кардани об нисбат ба гарм кардани ҳамон миқдори ҳаво 4 маротиба бештар нерӯ лозим мешавад ва нисбат ба гарм кардани оҳан 9 маротиба бештар. ин қобилият аз куҷо пайдо мешавад? боз ҳам аз пайвандҳои гидрогенӣ, аммо ин дафъа онҳо ба тарзи дигар амал мекунанд. вақте шумо обро гарм мекунед, қисми зиёди он на барои тезтар ҳаракат кардани молекулаҳо, балки барои канда шудани пайвандҳои байни онҳо сарф мешавад. молекулаҳо нерӯро ҷабида як пайвандро мешикананд ва пайванди дигарро ба вуҷуд меоранд. об барои зуд гарм шудан шитоб намекунад, зеро пайваста ба бозсозии сохтори дохилии худ машғул аст. ҳамин тавр ҳангоми сард шудан об нерӯи захиракардаашро оҳиста ва бо тадриҷ хориҷ мекунад. тасаввур кунед, анборе вуҷуд дорад, ки дар он ҳазорҳо пружина бо ҳам сахт печидаанд. барои гарм кардани ин анбор танҳо ҳаракат додани қуттиҳои рафъҳо кофӣ нест, балки бояд ҳазорон пружинаро кашида қуттиҳоро аз ҳам дур кунем. нерӯ дар дохили ҳамин пружинаҳо ҷамъ ва нигоҳ дошта мешавад. вақте анбор оҳиста сард мегардад, пружинаҳо дубора фишурда шуда гармии захирашударо бармегардонанд. сохтори об ҳам ба чунин анбор монандӣ дорад. анборе бо шумораи бешумори пайвандҳое, ки мисли анбори захирагоҳи нерӯи гармӣ амал мекунад. таъсири ин хусусият дар сайёраи мо барои афзоиши ҳаёт бисёр бузург аст. уқёнуси ҷаҳонӣ зиёда аз 70% сатҳи заминро фаро гирифтааст. он тобистон гармии офтобро ҷабида, зимистон онро оҳиста хориҷ мекунад. маҳз барои ҳамин шаҳрҳое, ки дар соҳилҳои баҳру уқёнус ҷойгиранд, нисбат ба шаҳрҳои дохили қора иқлими хеле мулоимтар доранд. лондон тақрибан дар ҳамон арзи ҷуғрофие ҷойгир аст, ки Москва қарор дорад, аммо иқлими он тамоман фарқ мекунад, зеро уқёнуси Атлантика дар наздикии Лондон аст ва он ҳатто дар авҷи моҳи декабр ҳам гармии тобистонро дар худ нигоҳ медорад. акнун як ҳолати ниҳоиро тасаввур кунед. агар гармиғунҷоии уқёнус мисли хок ё санг мебуд, пас тағйирёбии шабонарӯзии ҳарорат дар рӯи замин даҳҳо дараҷаро ташкил медод. рӯзона гармии тоқатфарсое ҳукмрон мешуд, ки метавонист аксари мавҷудоти зиндаро нобуд созад. шабона бошад, сармои сахте, ки бо ҳаёт тамоман номуносиб мебуд. дар он сурат на ивазшавии тадриҷии фаслҳо, балки ҳар рӯз як фоҷиаи нав рух медод. маҳз ба шарофати гармиғунҷоии худ об заминро ба низоми азиме табдил додааст, ки ҳароратро дар ҳудуди қобили ҳаёт нигоҳ медорад. ин хусусият махсусан дар падидаи дигар, гармии ниҳонии бухоршавӣ, хеле равшан зоҳир мешавад. вақте об аз ҳолати моеъ ба буғ мегузарад, миқдори азими гармиро ҷабида мегирад, аммо ҳарорати он ҳатто 1 дараҷа ҳам баланд намешавад. тамоми нерӯ барои канда шудани пайвандҳои байни молекулаҳо сарф мешавад, на барои гармшавӣ.
гармии ниҳонии бухоршавии об нисбат ба аксари моеъҳои дигаре ки ҳамон қадар вазн доранд, тақрибан 7 баробар зиёдтар аст. маҳз ҳамин хусусият дар гармои шадид бадани шуморо аз ҳад зиёд гарм шудан муҳофизат мекунад. вақте ки бадан арақ мекунад, шумо на танҳо тар мешавед. ҳар қатраи арақе ки бухор мегардад, миқдори зиёди нерӯи гармиро аз сатҳи пӯст гирифта, бадани шуморо аз дарун сард мекунад. муҳаррики фаъол ҳам бо ҳамин сабаб тавассути об хунук карда мешавад. абрҳои боронӣ ба вуҷуд меоянд ва пароканда мешаванд, дар ҳоле ки гармиро аз минтақаи экватор ба сӯи қутбҳо интиқол медиҳанд ва дар асоси ҳамаи ин як хусусияти ягона қарор дорад. об гармиро бе баланд шудани ҳарорати худ ҷабида мегирад, мисли исфанҷе ки метавонад обро ба худ кашад, вале шакли зоҳирияш тағйир наёбад. яке аз намунаҳои ҳайратангези ин таъсирнокӣ бадани инсон аст. тақрибан 65% ҷисми мо аз об иборат мебошад ва маҳз ҳамин чиз моро ба тағйирёбии ҳарорат тобовар месозад. ҷисми мо мисли дастгоҳест ки ҳарорати худро бо ёрии об танзим мекунад. агар об намебуд, ҳангоми ҳамон қадар таъсири гармӣ, бофтаҳои ҷисми мо ҳамагӣ дар чанд дақиқа аз ҳад зиёд гарм мешуданд. гармиғунҷоии об яке аз роҳҳоест ки тавассути он об мантиқи маъмулии табиатро гӯё вайрон мекунад. аммо боз як хусусияти ғайриоддии дигар вуҷуд дорад ки ба андозаи физикии об вобаста аст. хусусияте ки онро ба осонӣ нодида мегирем, зеро ҳар зимистон онро мебинем ва он қадар ба он одат кардаем ки дигар ба худ савол намедиҳем ки ин раванд чӣ гуна ба вуҷуд меояд, яъне раванди ях кардани об. об ҳангоми ях бастан васеъ мешавад. аксари одамон инро медонанд, ҳадди ақал аз он сабаб ки қубурҳои кафида ё шишаҳои дар сармо мондаро дидаанд. вале кам касон дар ин бора андеша мекунанд ки ин васеъшавӣ то чӣ андоза ғайриоддӣ аст ва дар табиат чӣ қадар таъсири бузург дорад. вақте об ба як табдил меёбад, ҳаҷми он тақрибан 9% зиёд мешавад. дар назари аввал 9% чандон зиёд нест, аммо фишоре ки дар ҳамин ҳолат ба вуҷуд меояд, метавонад аз ҳазорҳо фишороварӣ бештар бошад. ин фишор қодир аст қубурҳои чӯяниро кафонда хароб кунад, санги хороро пора кунад ва ҳатто кӯҳҳоро ба хок яксон созад. маъз ҳамин раванд ҳар зимистон дар кӯҳҳо рух медиҳад. об ба сурохиҳои сангҳо ворид мегардад. шабона ҳарорат аз сифр паст мефарояд. об ях мебандад ва васеъ шуда сурохиро каме бештар мекушояд. баъд рӯз фаро мерасад, сипас боз шаб мешавад ва ин раванд такрор меёбад. соласол об бе болғаю бе маводи тарканда сангҳоро пора пора мекунад. геологҳо ин равандро фарсоиши сармоӣ меноманд. маъз ҳамин раванд харсангрезаҳо, биёбонҳои санглох ва қуллаҳои тези кӯҳҳои баландро ба вуҷуд меорад. об ҳангоми васеъ шудан симои сайёраро шакл медиҳад. дар хок низ ҳамин раванд ба амал меояд, танҳо оҳистатар ва дар миқёси бузургтар. об дар сурохҳои хок ях мебандад ва қабати болоро боло мебардорад. дар баҳорон ях об шуда хок дубора менишинад. ин давра хокро омехта мекунад, пораҳои сахтшудаашро мешиканад ва моддаҳои ғизоиро ба рӯи замин мебарорад. яхбастани хок на вайроншавӣ, балки эҳёи дубораи он аст. об мисли испоре амал мекунад ки касе онро намебинад. дар ҳуҷайраҳои зинда ҳам ҳамин тадбир амал мекунад, аммо бо натиҷаи баръакс. маҳз барои ҳамин ях ҳуҷайраҳои аксари организмҳоро вайрон мекунад. об дар дохили ҳуҷайра ях мебандад, васеъ мешавад ва пардаи ҳуҷайраро аз дарун медаронад. ҳуҷайра на аз худи сармо, балки аз фишори ях нобуд мешавад ки ҳангоми васеъ шудан ба он таъсир мерасонад. баъзе мавҷудоти зинда барои мубориза бо ин ҳолат роҳҳои махсус пайдо кардаанд. қурбоққаҳои қутбӣ моддаҳои вижа ҳосил мекунанд ки намегузоранд оби дохили ҳуҷайраҳо ба шӯша табдил ёбад. баъзе моҳиён сафедаҳои зидди сармоӣ истеҳсол мекунанд ки ба зиёд шудани яхи баданашон роҳ намедиҳанд.
ин ҳама найрангҳои биологӣ дар пасманзари ҳолати ғайримуқаррарии физикӣ рух медиҳанд, ки новобаста ба ҳар гуна чораандешӣ моҳияти худро тағйир намедиҳад. васеъ шудани об ҳангоми яхбастан яке аз қонунҳои умумии термодинамикаро вайрон мекунад. вақте моддаҳо сард мешаванд, молекулаҳои онҳо сусттар ҳаракат карда ба ҳамдигар наздиктар мешаванд. фосилаи байни онҳо кам шуда ҳаҷм хурд мегардад ва зичӣ меафзояд. ин қонуни тағйирнопазир аст, вале об онро ҳамон қадар оромона вайрон мекунад, ки гӯё дигар қонунҳоро нодида мегирад. сабаб боз ҳам дар сохтори кристаллии он аст. ҳангоми ба як табдил ёфтан, молекулаҳои об ба шакли ҳалқаҳои шашкунҷа ҷой мегиранд. ҳар ҳалқа аз 6 молекула иборат аст. манзараи зебо, мутаносиб ва аз нигоҳи истифодаи фазо бисёр исрофкорона. дар маркази ҳар ҳалқа фазои холӣ вуҷуд дорад. молекулаҳо дар масофаи муайяни собит аз ҳамдигар нигоҳ дошта мешаванд ва ин масофаро геометрияи пайвастшавии онҳо муайян мекунад. агар онҳо боз ҳам наздиктар шаванд, кунҷҳои сохтор вайрон мегарданд ва тамоми низом фурӯ мерезад. аз ҳамин сабаб ях маҷбур аст нисбат ба оби моеъ ҷои бештарро ишғол кунад. он роҳи дигар надорад. тартиб дар об маънои ковокиву нармиро дорад, аммо берабтӣ баръакс зичиро ба вуҷуд меорад. ин комилан муқобили он чизест, ки дар аксари моддаҳо дида мешавад. инҷо лозим аст каме таваққуф кунем ва воқеан андеша намоем, ки пайванди гидрогенӣ чист. зеро ин танҳо як истилоҳи техникӣ нест, ки чанд аномалияи физикиро шарҳ диҳад. ин яке аз нозуктарин ва пуриқтидортарин қувваҳо дар кимиёи табиати зинда аст ва ҳамзамон дар сатҳи молекулаҳои алоҳида яке аз заифтарин қувваҳо ба ҳисоб меравад. пайванди гидрогенӣ тақрибан 20 маротиба аз пайванди оддии химиявии байни атомҳо заифтар аст. он аз ҳаракати гармии молекулаҳо канда мешавад, айнан дар тӯли ҳиссаҳои триллионии сония. як молекулаи об пайвандро ба вуҷуд меорад, дарҳол онро мешиканад ва боз бо ҳамсояи дигар пайванди нав месозад. ивазшавии пайваста ва фавқулсуръати шарикон ин чизест, ки барои як пайванд заиф менамояд, вале вақте миллиардҳо чунин пайванд ҷамъ мешаванд, ба қувваи шикастнопазир табдил меёбанд. шабакаи пайвандҳои гидрогенӣ дар об матоеро мемонад, ки аз риштаҳои бисёр нозук бофта шудааст. ҳар як ришта бо андак фишор канда мешавад, вале тамоми мато дар маҷмӯъ мустаҳкам, чандир ва ҳамзамон нарм аст. он шакли худро нигоҳ медорад ва дар баробари ин ҷоришаванда аст. маҳз ба туфайли ҳамин шабака об чунин кашиши сатҳӣ дорад, ки ҳашароти обгард метавонад рӯи сатҳи кӯл ё ҳавз давида гардад. об тавассути бориктарин найчаҳои растанӣ бархилофи қувваи ҷозиба боло меравад ва моддаҳои ғизоиро то ба баландии даҳҳо метр мерасонад. пайванди гидрогенӣ танҳо физика нест, балки пояи асосии биология низ мебошад. илтивои дукаратаи ДНК маҳз ба воситаи пайвандҳои гидрогенӣ байни ҷуфтҳои аслҳо якҷо нигоҳ дошта мешаванд. сафедаҳо низ ба шарофати ҳамин пайвандҳо шакли кории худро мегиранд ва ҳангоми вайрон шудани онҳо кушода шуда вазифаи худро аз даст медиҳанд. вирусҳо аз пайвандҳои гидрогенӣ истифода мебаранд, то ба ҳуҷайраҳои мизбон часпанд. ҷисми бегона ё антитела молекулаҳои ноҷинсро низ тавассути ҳамин таркибҳо мешиносанд. пайванди гидрогенӣ забонест, ки молекулаҳои маводи зинда бо он суҳбат мекунанд ва об дар ин гуфтугӯ танҳо ҳалкунандае нест, ки ҳаёт дар дохили он ҷараён мегирад. об танҳо нозир нест, балки иштирокчии мустақими ин гуфтугӯи молекулавӣ аст. олими соҳаи физика Филипп Бол, ки китоби маъруфе дар бораи тарҷумаи ҳоли об навиштааст, ин ҳолатро чунин шарҳ медиҳад. об танҳо фазои атрофи молекулаҳои ҳаётро пур намекунад, балки дар фаъолияти онҳо фаъолона иштирок менамояд. вақте фермент кор мекунад, оби гирди он ба тарзи махсус аз нав ташкил мешавад ва ба молекулаҳои муҳит кӯмак мерасонад
то мавқеи дурустро ишғол намоянд. вақте сафеда шакл мегирад, об қисмҳои гидрофобиро ба дарун тела медиҳад ва ҳамин тавр сохтори кории онро ба вуҷуд меорад. об муҳити ғайрифаъол нест, балки худи он дар биохимия иштирок мекунад ва маҳз дар ҳамин ҷо саволе ба миён меояд, ки солҳо боз олимонро ба андеша водор кардааст. мо аслан то чӣ андоза мефаҳмем, ки об чӣ гуна сохтор дорад? посух ҳайратовар аст. формулаи онро медонем, хусусиятҳои асосиашро низ мешиносем, аммо сохтори оби моеъ дар сатҳи молекулавӣ то имрӯз мавзӯи баҳси гарми илмӣ боқӣ мондааст. яке аз сабабҳо дар он аст, ки оби моеъ сохтори собит надорад. бархилофи ях, ки шабакаи муназзами кристаллӣ дорад, ё буғ, ки молекулаҳояш озодона ҳаракат мекунанд, оби моеъ чизест байни ин ду ҳолат ва ҳамеша тағйир меёбад. гурӯҳҳои муназзами молекулаҳо вуҷуд доранд, вале онҳо танҳо ҳиссаҳои бисёр кӯтоҳи сония зиндагӣ карда баъд пароканда мешаванд ва аз нав ба вуҷуд меоянд. ҳатто бо мукаммалтарин асбобҳои илмӣ мушоҳида кардани ин раванд бисёр душвор аст. соли 2014 олимони донишгоҳи Стокҳолм модели наверо пешниҳод карданд, ки мувофиқи он оби моеъ аз ду сохтори табдилдиҳанда бозичии гуногун иборат аст. гӯё ду навъи моеъ дар як муҳит бо ҳам омехта шуда бошанд. ин назария то имрӯз дар ҷомеаи илмӣ баҳсбарангез аст ва то ҳол на пурра тасдиқ шудаасту на рад гардидааст. ин ҳама аҷиб садо медиҳад. инсон имрӯз компютерҳое дорад, ки метавонанд бархурди каҳкашонҳоро моделсозӣ кунанд. суръатбахшҳое дорад, ки имкон медиҳанд ба даруни протон назар кунад. вале сохтори як истакон обе, ки рӯи миз истодааст, то ҳол як муаммои нокушодаи илмӣ боқӣ мемонад, ки ҷавоби дақиқ надорад. шояд сабаб дар он бошад, ки об аз ҳад зиёд зинда, бисёр фаъол ва ҳамеша дар ҳоли тағйирёбист. асбобе, ки бо сохторҳои собит хуб кор мекунанд, аз пайи об расида наметавонанд. об ҳамеша як қадам пештар аст. агар шумо фикр кунед, ки ғайримуқаррарӣ будани об танҳо бо рафтори он дар шароити оддӣ анҷом меёбад, дар пеш боз чизи ғайричашмдоштаре ҳаст, зеро кофист фишорро тағйир диҳед, то об ба тавре рафтор кунад, ки комилан бархилофи ҳар гуна тасаввури оддии физикӣ бошад. агар аксари газҳоро зери фишори баланд қарор диҳем, онҳо фишурда шуда ба моеъ табдил меёбанд. ин раванд қобили мантиқ аст. агар аксари моеъҳоро фишор диҳем, онҳо ба ҷисми сахт мубаддал мешаванд. фишор молекулаҳоро ба ҳам наздик мекунад ва онҳо кристалл ҳосил менамоянд. ин ҳам бо мантиқ менамояд, аммо об боз ҳам роҳи дигарро интихоб мекунад. дар баъзе шароит вақте фишор якбора баланд мешавад, ях об мегардад, на гарм мешавад, балки маҳз аз таъсири фишор гудохта мегардад. фишори баланд шабакаи ковоки кристаллии яхро вайрон мекунад ва молекулаҳоро чунон ба ҳам мефишорад, ки барои онҳо ҳолати берабти моеъ, ки зичии бештар дорад, муфидтар мегардад. ҳар қадаре ба ях бештар фишор оред, ҳамон қадар ҳарорати обшавии он поён меравад. муддати дароз чунин мешумориданд, ки маҳз ҳамин таъсир сабаби лағжиши яхмолак дар рӯи ях аст. гӯё фишори теғи яхмолак қабати тунуки яхро дар зери он об мекунад ва варзишгар рӯи ҳамон қабати об лағжида меравад. ин шарҳи зебо даҳсолаҳо китобҳои дарсии физикаро ором медод. ҳисобҳо нишон доданд, ки ҳангоми фишори маъмулӣ аз теғи яхмолак ва дар сардиҳои 10-15 дараҷа ин таъсир тамоман кофӣ нест. фишор воқеан метавонад яхро об кунад, вале танҳо дар шароити бисёр шадидтар. сабаби ҳақиқии лағжиш то ҳол дар корҳои илмӣ мавриди баҳс қарор дорад. тибқи маълумоти охирин, дар сатҳи ях ҳамеша як қабати бисёр тунуки ниммоеъ вуҷуд дорад. ин падида аз берабтии молекулаҳои рӯи сатҳ ба вуҷуд меояд, зеро онҳо дар қисми боло барои барқарор кардани пайванд ҳамсоя надоранд. ин намунаи равшани он аст, ки чӣ гуна як шарҳи ба назар боварибахш қариб як аср мавҷуд буд, вале баъдан маълум шуд, ки нодуруст будааст. дар ҳамин ҷо боз як мантиқи ғайриоддии об дар зери фишор ошкор мешавад. вақте шумо газҳоро дар об ҳал мекунед, масалан гази карбонро дар нӯшокии газнок, фишор ба ин раванд кӯмак мерасонад. ҳар қадар фишор зиёд бошад, ҳамон қадар газ бештар ҳал мешавад.
این فیزیکی مقرری است، ولی در او بعضی گازهای حل شده هستند که رفتارشون غیر عادی می باشد. هنگام بلند شدن حرارت حلشوی آنها کم می گردد، نه زیاد. ماهی ها محض از همین سبب در آب گرم از نارسایی اکسیژن اذیت می کشند. آب گرم اکسیژن را خوب نگاه داشته نمی تواند. این نتیجه به واسطه همان ساختار مولکولوی است که آب را وادار می کند نه در همان حرارت به جوش آید که باید بجوشد. آب در زیر فشار باز یک ارمغان دیگر هم پیشکش می کند که الکی کاملا غیر عادی و عجیب است. در فشار فوق البلند میلیون ها اتمسفر مثل شرایطی که در کار سیاره های عظیم وجود دارد، آب همچون مایع معمولی باقی نمی ماند و به حالت سوپر ایونی می گذرد. اتم های اکسیژن به شکل یک شبکه سخت کریستالی جایگیر می شوند، اما پروتون ها یعنی هسته های اتم هیدروژن آزادانه از بین آن حرکت می کنند. این حالت همزمان هم سخت است و هم حرکت پذیر، هم کریستال است و هم ناقل جریان. عالمان این پدیده را یخ گرم می نامند. موجودیت آن سال 2017 در شرایط آزمایشگاه تصدیق کرده شد. گمان می رود که آب در کار سیاره های اوران و نپتون که میلیاردها کیلومتر از ما دورند محض در همین حالت وجود دارد. سیاره هایی که ما آنها را در دوربین همچون نقطه های کبود و سبز رنگ می بینیم شاید در داخل خود نه فلزی گداخته بلکه چیزی تصور ناپذیر داشته باشند. یخی گرم از آب که قابلیت گذراندن نیروی برق را دارد. احتمال محض همین حالت میدانهای مگنیتی آنها را به وجود می آورد، ولی این را هنوز باید اثبات کرد و محض در همین جا در مرز فهمایش انسان میان یخی گرم کار سیاره های یخبسته و کبات نازک آب در زیر تیغ یخمولک میان مولکول های DNK و خاطره گرمی اقیانوس سوال به میان می آید که نادیده گرفتنش غیر امکان است. همه این به نهایت دقیق، موافق و نهایت ضروری به نظر می رسد. هر یک انومالیای آب را اگر جداگانه گیریم اون تنها یک حادثه عجیبی فیزیکی می نماید، اما وقتی همه این خصوصیت ها را یکجا می بینیم آنها به چیزی تماما دیگر تبدیل می یابند، به مجموعه خاصیت هایی که به هر کدام آنها حیات در روی زمین یا عموما امکان ناپذیر می شد یا شکل کاملا دیگر می گرفت. آیا این تنها تصادف است یا در پس آن چیزی بزرگتر پنهان است و عموما این همه آب از کجا پیدا شد در سیاره‌ای که از ابر تفسون گاز و غبار در اطراف یک ستاره جوان به وجود آمده است؟ سوال درباره منبع چنین دقیقی کیها باز عالمان را به اندیشه میبرد، زیرا وقت خاصیت‌های آب را یک به یک نمبر میکنید و میفهمید که هر کدام آنها محض به همان سمت عمل میکند که برای حیات ضرور است، احساسی عجیبی پیدا میشود. احساسی که حتی از نگاه علمی هم ناآرام کننده است. گویا به قفل و کلید می نگرید که محض برای همدیگر ساخته شدند، ولی نمیدانید آنها را کی آفریده است. بیوشیمیک بریتانیایی لارنس هندرسون هنوز سال 1913 در این باره کتابی نوشت با نام عادی موافق بودن محیط. هندرسون عالم مکتب کهنه بود، دقیق، با ترتیب و از بحث‌های فلسفی خیالی دور، اما با وجود این او به خلاصه رسید که حتی امروز هم بحث برانگیز صدا می‌دهد. آب تا درجه برای حیات موافق است که این را نمی‌توان تنها تصادفی عادی شمارید. او حساب کرد و دید که رویخط چنین موافقت‌ها از حد زیاد دراز است. بیایید این خصوصیت‌ها را یکجا بررسی کنیم. گنجایش بلند گرمی برای استوار نگاه داشتن اقلیم ضرور است. گرمی بلند بخارشوی برای تنظیم حرارت ارگانیسم‌های زنده مهم میباشد. یخی که روی آب شنا میکند برای نگاه داشتن حیات در آب انبارها هنگام زمستان ضرور است. زیچی بلندترین آب در حرارت 4 درجه برای نگاه داشتن آب مایع در زیر یخ اهمیتی حل کننده دارد. قابلیت حل کردن قریب همه ماده ها برای اون ضرور است که آب تواند مواد غذایی را به داخل حجره ها و ارگانیسم ها انتقال دهد. قطبیت دوگانه مولکول برای همتأثیری با مولکول‌های بیولوژی مهم است. کشش سطحی برای کار نظام رگنیچه رستنی ها ضرور می باشد. قابلیت وسیع شدن هنگام یخ بستن برای شکستن سنگ ها و به وجود آمدن خاک ضرور است. همان خاکی که در آن رستنی ها می سبزند. هر یکی از این خصوصیت ها نه تنها فایده‌ناکند، هر کدام آنها اهمیتی حل کنندگی دارند. اگر حتی یکی از این خاصیت‌ها تغییر داده شود، زنجیره‌ای که به پیدایش حیات می‌برد کنده می‌شود. استروفیزیک مارتین ریس چنین موافقت‌ها را تنظیم بسیار دقیق می‌نامد. همکاران او درباره معنای اصلی این تنظیم بحث می‌کنند.
баъзеҳо мегӯянд, мо дар яке аз оламҳои бекароне зиндагӣ мекунем, ки ҳар кадом қонунҳои гуногуни худро доранд ва танҳо бахти мо будааст, ки дар ҳамон оламе қарор гирифтаем, ки ҳама чиз барои ҳаёт мувофиқ офарида шудааст. гурӯҳи дигар бар он ақидаанд, ки худи ҳаёт ба об мутобиқ шудааст, яъне на об барои ҳаёт офарида шудааст, балки ҳаёт маҳз аз он сабаб ба вуҷуд омадааст, ки обро ёфта ба хусусиятҳои он мутобиқ гардидааст. Дигарон бошанд, саволи боз ҳам ҷиддитар медиҳанд: оё умуман ҳаёт бе об вуҷуд дошта метавонад? аз ҷиҳати назариявӣ ҳа. мутахассисони химия аммияки моеъ, метани моеъ ва нитрогени моеъро ҳамчун ҳалкунандаҳои эҳтимолӣ барои шаклҳои ғайриоддии биохимия баррасӣ мекунанд. дар Титан, яке аз моҳҳои Сатурн, кӯлҳое аз метани моеъ вуҷуд доранд. эҳтимол дар он ҷо низ таҷзияҳои сусти химиявӣ ҷараён доранд, ки шояд бо гузашти вақт ба чизе монанди ҳаёт оварда расонанд. аммо то имрӯз ягона ҳаёте, ки мо мешиносем, ҳаёт дар об аст. ҳар як ҳуҷайраи ҳар мавҷудоти зиндаи рӯи замин, аз бактерия то наҳанги кабуд, танҳо ба он сабаб фаъолият мекунанд, ки дар дохили он об мавҷуд аст. об танҳо ҳуҷайраро такмил намекунад. он дар печиши сафедаҳо, кори ферментҳо ва интиқоли сигналҳо байни молекулаҳо иштирок мекунад. агар обро дур кунем, мошини молекулавии ҳаёт аз кор мемонад. на ин ки суст мешавад, балки комилан қатъ мегардад. биолог Алберт Сент Диорди, ки соҳиби ҷоизаи Нобел буд, инро хеле сода ва дақиқ шарҳ додааст. ҳаёт обест, ки бо коре машғул аст. на атомҳои карбон, на сафедаҳо ва на кислатаҳои нуклеинӣ, балки маҳз об. ҳамаи инҳо муҳиманд, аммо об моеъест, ки бе он ҳамаи ин моддаҳои зинда қобилияти зинда монданро аз даст медиҳанд ва ба химияи оддӣ табдил меёбанд. ҳамаи ин моро водор мекунад, ки саволи боз ҳам бунёдитареро дар миён гузорем, ки чаро об барои зиндагӣ кардану зинда мондан мувофиқ аст. замин тақрибан 4,5 миллиард сол пеш аз абри чархзанандаи газу ғубор дар атрофи офтоби ҷавон ба вуҷуд омадааст. дар ҳамон минтақае, ки сайёраи мо ташаккул меёфт, ҳарорат бисёр баланд буд, ба дараҷае баланд, ки аксари моддаҳои бухоршаванда аз ҷумла об метавонистанд танҳо бухор шуда бо таъсири бодҳои офтобӣ ба фазо пароканда шаванд. мувофиқи ҳамаи ҳисобҳои илмӣ, замин дар давраи ҷавонии худ бояд хушк, санглох ва беоб мебуд. пас уқёнусҳо аз куҷо пайдо шуданд? ин савол яке аз мавзӯъҳои муҳим ва аз ҳама зиёд баҳсбарангези илми сайёрашиносӣ дар даҳсолаҳои охир боқӣ мемонад. барои он чанд ҷавоби рақобаткунанда вуҷуд дорад, вале то ҳол ҳеҷ кадомаш посухи ниҳоӣ эътироф нашудаанд. назари аввал назарияи шиҳобӣ аст. ситораҳои думдор аслан тӯбҳои барфӣ ифлос мебошанд, омехтаи ях, ғубор ва молекулаҳои органикӣ. дар давраи аввали пайдоиши низоми офтобӣ, вақте сайёраҳо нав ташаккул меёфтанд, дар фазо нисбат ба имрӯз ситораҳои думдор ва ҷирмҳои сангӣ хеле зиёдтар буданд. онҳо дар мадорҳои тӯлониву бесарусомон ҳаракат мекарданд ва пайваста бо сайёраҳо бармехӯрданд. давраеро, ки тақрибан аз 4 миллиард то 3,5 миллиард сол пеш идома дошт, геологҳо бомбаборони дерини шадид меноманд. ин ҳамон замонест, ки моҳ аксари танураҳои худро гирифт ва замин миллиардҳо тонна моддаҳоро аз қисматҳои берунии низоми офтобӣ қабул кард. агар ситораҳои думдор обро ба замин оварда бошанд, пас ин ба ин маъно аст, ки чаро дар сайёраи мо ин қадар об вуҷуд дорад. аммо дар ин ҷо як монеаи химиявӣ ба миён меояд. об вобаста ба таносуби гидрогени оддӣ ва гидрогени вазнин метавонад гуногун бошад. олимон ин таносубро дар чанд ситораи думдор чен карданд ва маълум шуд, ки он аз таркиби оби рӯи замин фарқ мекунад. ситораҳои думдори Галлей, Ҳелбоб ва Хиякутаке, ҳамаи онҳо обе доранд, ки ҳиссаи гидрогени вазнин дар он тақрибан 2 баробар бештар аз оби уқёнусҳои замин аст. ин мисли изи ангушти химиявӣ мебошад, яъне оби рӯи замин ва оби ин ситораҳо аз манбаъҳои гуногун сарчашма гирифтаанд. аммо истисноҳо ҳам вуҷуд доранд. соли 2011
дастгоҳи кайҳонии Гершел таркиби оби ситораи думдори Хартли 2-ро чен кард ва маълум шуд, ки он ба оби Замин мувофиқат мекунад. ситораи Хартли 2 аз камарбанди Койпер канори берунии низоми офтобӣ омадааст. ин кашфиёт баҳси нави илмиро оғоз кард. шояд оби Заминро маҳз ситораҳои камарбанди Койпер овардаанд, на ситораҳое ки аз абрҳои Оорт меоянд. назарияи дуюм назарияи астероидӣ аст. хондритҳои карбонӣ синфи махсуси ҷирмҳои сангӣ мебошанд, ки миқдори зиёди обро дар шакли химиявӣ пайвастшуда дар дохили сохтори минералҳои худ нигоҳ медоранд. таркиби изотопии оби онҳо нисбат ба аксари кометаҳо ба оби Замин бештар монанд аст. як қатор метеоритҳои ҳамин навъ, ки ба Замин афтода ва дар озмоишгоҳҳо омӯхта шуданд, нишон доданд, ки эҳтимол об маҳз тавассути онҳо ба сайёраи мо омадааст. вазифаи кайҳонии дастгоҳи ҷопонии Хаябуса 2, ки соли 2020 бо намунаҳои астероиди Рюгу ба Замин баргашт, инро боз ҳам тасдиқ кард. дар он намунаҳо моддаҳои органикӣ ва нишонаҳои об пайдо шуданд. ин сангҳои кайҳонӣ обро дар дохили худ мисли шишаҳои хурде нигоҳ медоранд, ки аз давраи аввали низоми офтобӣ паём овардаанд. назарияи сеюм назарияи дохилӣ мебошад. шояд об ҳангоми ташаккули Замин тамоман нопадид нашудааст. шояд он аз аввал дар таркиби сангҳои сайёра вуҷуд дошт ва баъдан тавассути фаъолияти вулқонҳо ба шакли буғ хориҷ шуда, бо гузашти вақт ба уқёнусҳо табдил ёфт. ин фарзия мувофиқи ҳисобҳои гуногун тақрибан 3/1 оби Заминро шарҳ медиҳад. қисми боқимонда эҳтимол аз фазои беруна омадааст ва аз ҳама эҳтимолӣ он аст, ки ҳақиқат омезиши ҳар се назария мебошад. уқёнусҳои Замин аз манбаъҳои гуногун ҷамъ шудаанд. қисме аз об аз дохили худи Замин пайдо шудааст. қисми зиёдашро ҷирмҳои сангӣ овардаанд ва андаке ҳам аз ситораҳои думдор омадааст. об аз тамоми гӯшаҳои низоми офтобӣ ҷамъ шуда ба сӯи сайёраи мо кашида шудааст. аммо ин боз саволи дигареро ба миён меорад. худи об аз куҷо ба вуҷуд омадааст? зеро ҷирмҳои сангӣ ва ситораҳо обро намеофаранд. онҳо танҳо онро интиқол медиҳанд. пас молекулае, ки аз 2 атоми гидроген ва 1 атоми оксиген иборат аст, бори аввал дар куҷо пайдо шудааст? посух ҳайратовар аст. об дар фазои байни ситоравӣ тавлид мешавад. дар абрҳои сарди молекулавӣ анбӯҳи азими газу ғуборе, ки дар саросари каҳкашон парокандаанд, гидроген ва оксиген дар рӯи зарраҳои майдаи ғубор бо ҳам вомехӯранд ва пайваст мешаванд. дар он ҷо ҳарорат қариб ба сифри мутлақ баробар аст. он ҷо торикие ҳукмфармост, ки аксари намудҳои шуоҳоро фурӯ мебарад. аммо ҳатто дар чунин шароит ҳам аксулъамалҳои сусти химиявӣ идома доранд. зарраҳои ғубор бо қабати яхбастаи об ва дигар молекулаҳо пӯшида мешаванд. радиоастрономҳо ин равандро мустақиман мушоҳида мекунанд. молекулаҳои об дар фосилаи мавҷҳои радио намоёнанд. об яке аз паҳншудатарин молекулаҳо дар фазои байниситоравӣ ба ҳисоб меравад. вақте чунин абр зери таъсири ҷозиба фишурда шуда ситора ва низоми сайёравиро ба вуҷуд меорад, об аллакай вуҷуд дорад. он ҳамроҳи маводе меояд, ки баъдтар аз он сайёраҳо ташаккул меёбанд. ба як маъно об аз худи низоми офтобӣ ҳам қадимтар аст. молекулаҳои обе, ки имрӯз дар ҳуҷайраҳои бадани шумо ҳастанд, шояд хеле пеш аз он ки офтоб равшан шавад, дар як абри молекулавӣ ба вуҷуд омада буданд. вақте инсон дар ин бора андеша мекунад, сараш каме чарх мезанад. об дар коинот ҳама ҷо вуҷуд дорад. ин танҳо як ташбеҳи шоирона нест. радиотелескопҳо буғи обро дар атмосфераи ситораҳои дигар сабт мекунанд. спектроскопия низ мавҷудияти обро дар дискҳои протосайёравӣ нишон медиҳад. дар низомҳои ҷавони сайёравие, ки ҳанӯз дар атрофи ситораҳои навдурахшида ташаккул ёфта истодаанд. дастгоҳи кайҳонии Кассини, ки низоми сайёраи Сатурнро меомӯхт, муайян кард, ки қутби Энселад ба фазо фаввораҳои буғи обро хориҷ мекунад. дар зери сатҳи яхбастаи он уқёнуси моеъ мавҷуд аст, ки эҳтимол дар қаъраш гарм аст, зеро ҷинсҳои кӯҳӣ аз ҷониби чашмаҳои гидротермалӣ гарм карда мешаванд. дар зери сатҳи Европа, яке аз қутбҳои Юпитер,
боз як уқёнуси зерияхӣ ҷойгир аст, ки ҳаҷмаш аз ҳамаи уқёнусҳои рӯи замин бештар мебошад. эҳтимол меравад он шур бошад ва дар он гардиши фаъоли геохимиявӣ ҷараён дошта бошад. соли 2023 дурбини Ҷеймс Уеб молекулаҳои обро дар диски протопланетии атрофи як ситора дар бурҷи Савр ошкор кард, маҳз дар ҳамон минтақае ки ҳанӯз сайёраҳо танҳо дар ҳоли ташаккулёбӣ ҳастанд. об ба он ҷо пеш аз пайдо шудани ҷисмҳои сахт расида будааст. соли 2019 ситорашиносон обро дар атмосфераи экзосайёраи K2-18b сабт карданд. ин сайёра дар минтақаи қобили зисти ситораи худ ҷойгир буда, аз мо тақрибан 110 соли рӯшноӣ дур аст. ин аввалин кашфи мустақими об дар сайёраи эҳтимол қобили зист берун аз низоми офтобӣ буд. об танҳо махсусияти асосӣ танҳо барои замин нест. он дар саросари коинот ҳамон гуна пароканда шудааст, ки мисли ситораҳо. аз ин хулосаи чандон номувофиқ ба даст меояд: агар об шарти зарурии пайдоиши ҳаёт бошад, пас ҳаёт метавонад дар ҷойҳои зиёде вуҷуд дошта бошад. албатта ин ҳанӯз кафолати мавҷуд будани ҳаёт дар маконҳое ки дар онҳо об мавҷуд аст буда наметавонад. аммо чунин эҳтимол вуҷуд дорад ва он ночиз ҳам нест. соли 2023 дурбини Ҷеймс Уеб дар атмосфераи ҳамон экзосайёраи K2-18b сигнолеро сабт кард, ки як қатор муҳаққиқон онро бо молекулаи диметилсулфид алоқаманд донистанд. диметилсулфид пайвастагиест, ки дар рӯи замин онро танҳо организмҳои зиндаи уқёнус истеҳсол мекунанд. ин кашфиёт дар ҷомеаи илмӣ баҳсҳои ҷиддиро ба вуҷуд овард. бархе олимон бар ин назаранд, ки сигнал воқеӣ аст, аммо дигарон эҳтимоли пайдо шудани иштибоҳ ҳангоми коркарди маълумотро зикр намуда тақозо доранд, ки мушоҳидаҳои иловагӣ анҷом дода шаванд. ҳоло ин танҳо як нишонаи заиф ва баҳсбарангез аст, на далели қатъӣ. аммо аз он ки мо ҷустуҷӯ мекунем ва барои идома додани ин таҳқиқот далелу асос пайдо менамоем, аллакай бисёр чизҳоро нишон медиҳад. аммо ҳар қадар мо ба об дар паҳнои коинот амиқтар назар меафканем, ҳамон қадар маълумоти бештар ба даст меорем. вале сарфи назар аз он ки об қариб дар ҳама ҷо вуҷуд дорад, мо то ҳол дар бораи табиати он бисёр кам медонем. ва сухан ҳатто на дар бораи миқёси коинот меравад, балки дар бораи як истакон обест, ки рӯи миз қарор дорад. ин ҷо рӯйхати воқеиеро, ки илм то имрӯз натавонистааст онҳоро пурра шарҳ диҳад, пешниҳод менамоем. муаммои аввал: сохтори оби моеъ. то ҳол ягон модели ягонаи пазируфташуда вуҷуд надорад, ки дақиқ фаҳмонад молекулаҳои об дар ҳолати моеъ чӣ гуна ташаккул меёбанд. оё дар об воқеан ду ҳолати гуногун, бозичии мухталиф вуҷуд дорад, чунон ки фарзияи муҳаққиқони шведӣ Александр Нилсен ва Ларс Петерсен пешниҳод мекунад? оё об шабакаи муттасилест, ки ҳеҷ гуна ҳолатҳои равшану ҷудогонаи сохторӣ надорад? таҷрибаҳо вобаста ба усули ченкунӣ натиҷаҳои гуногун медиҳанд. спектроскопияи фавқулода зуд, парокандашавии нейтронӣ, таҳлили сохтори рентгенӣ, ҳар яке аз ин усулҳо обро ба шакли каме дигар нишон медиҳад. маълум мешавад, ки сохтори об аз он ҳам мураккабтар аст, ки ягон асбоби илмии мо тавонад онро якбора ва пурра дарк кунад. муаммои дуюм: оби аз ҳад сардшуда. оби соф, бе омехтаҳо ва ҳатто бе девораҳои зарф метавонад дар ҳарорати то 40 дараҷа сард ҳам моеъ боқӣ монад. ин ҳолатро аз ҳад сардшавӣ меноманд. минтақае ки олимон онро маконе барои ҳеҷ кас мегӯянд. дар чунин ҳароратҳо об тамоман ғайриқобили пешбинӣ рафтор мекунад. гармиғунҷоиш, фишурдашавӣ ва васеъшавии ҳароратии он ҳамааш якбора тағйир меёбад. гузарондани таҷрибаҳо дар ин минтақа ниҳоят душвор аст, зеро хурдтарин таъсир, ларзиш, заррачаи ғубор ё ҳатто як ламс метавонад дарҳол боиси кристалшавии об гардад. гӯё об маҳз дар ҳамон ҷое асрори ниҳони худро пинҳон мекунад, ки дастрас шудан ба он аз ҳама мушкилтар аст. муаммои сеюм: таъсирҳои квантӣ. протон яъне ҳаста ё ядрои атоми гидроген
он қадар зарраи сабук аст ки таъсирҳои квантиро дар рафтори он нодида гирифтан ғайриимкон мебошад. протонҳо дар пайвандҳои гидрогенӣ мисли тӯбчаҳои оддӣ ба пружина басташуда рафтор намекунанд. онҳо қобилияти туннелгузарӣ доранд, яъне метавонанд аз монеаҳои энергетикӣ бидуни сарфи он миқдор энергияе гузаранд ки бояд барои ҷисми оддӣ зарур бошад. туннелгузарии квантии протонҳо ба суръати таҷзияҳои химиявӣ дар об таъсир мерасонад, аз ҷумла ба равандҳои биохимиявие ки дар дохили ҳуҷайраҳои зинда мегузаранд. то чӣ андоза ин таъсир қавӣ аст? баъзе олимон бар он ақидаанд ки маҳз ҳамин омил метавонад то андозае суръат ва дақиқии аксуламалҳои ферментиро шарҳ диҳад, яъне ҳамон равандҳое ки ба худи асоси биохимияи ҳаёт таъсир мерасонанд. аммо то ҳол ҷавоби пурра вуҷуд надорад. муаммои чорум, ба истилоҳ фазаи чоруми об. биолог Ҷералд Поллок аз донишгоҳи Вашингтон ҳолати обро дар наздикии сатҳҳои гидрофилӣ, яъне сафедаҳо, мембранаҳо ва генҳо тавсиф кардааст. ба гуфтаи ӯ, ин об аз оби маъмулии моеъ ба таври назаррас фарқ мекунад. вай ин ҳолатро минтақаи истисношуда меномад ва чунин мешуморад ки дар наздикии ҳар гуна сатҳи биологӣ об ба қабатҳои нимакристаллӣ табдил меёбад ки сохтор, заррят ва хусусиятҳои химиявии онҳо аз оби оддӣ фарқ мекунанд. ин назария баҳсбарангез аст ва ҷомеаи илмӣ то ҳол ба хулосаи ягона нарасидааст. аммо худи мавҷуд будани чунин баҳс нишон медиҳад ки ҳатто об бевосита дар назди ҳуҷайраҳои зинда ҳам рафтори пурмуаммо дорад. муаммои панҷум, фавқулҳаракатии об дар нанолӯлаҳо. вақте ки обро аз дохили нанолӯлаҳои карбонӣ ки қутрашон ҳамагӣ чанд нанометр аст мегузаронанд, он садҳо ва ҳатто ҳазорҳо маротиба тезтар аз он ҷараён мегирад ки гидродинамикаи классикӣ пешгӯӣ мекунад. нанолӯлаҳои чунин андоза дар системаҳои биологӣ низ вуҷуд доранд, аз ҷумла сафедаҳои аквапорин, ки онҳоро Питер Агр кашф кардааст ва барои ин кашфиёт соли 2003 сазовори ҷоизаи Нобел дар соҳаи химия гардид. ин сафедаҳо обро аз тариқи пардаҳои ҳуҷайра бо суръати азим ва бо интихобнокӣ ҳайратангез мегузаронанд, аммо то ҳол пурра фаҳмонида нашудааст ки ин раванд дар сатҳи молекулавӣ чӣ гуна амал менамояд. об дар дохили наносӯрохӣ тамоман дигар хел рафтор мекунад нисбат ба обе ки дар як истакон қарор дорад, гӯё он ба низоми махсуси ҳаракат мегузарад. муаммои шашум, парадокси таъсирҳои изотопӣ. оби вазнин ки онро Ҳаролд Юри кашф кардааст, аз ҷиҳати химиявӣ қариб пурра ба оби оддӣ монанд аст, аммо организмҳои зинда дар он бо дақиқии даҳшатовар нобуд мешаванд. бактерияҳо аз тақсимшавӣ боз мемонанд, растаниҳо рушдашонро қатъ мекунанд ва ширхӯрон нобуд мешаванд. агар дар организми онҳо беш аз чоряки оби оддӣ бо оби вазнин иваз карда шавад, равандҳои молекулавӣ дар оби вазнин аз сабаби массаи бештари дейтери сустар мегузарад. аммо то чӣ андоза сустар мегузаранд ва чаро маҳз ҳамин тағйирот барои ҳаёт ҳалкунанда аст, то ҳол ҷавоби дақиқ вуҷуд надорад. маълум шуд ки ҳаёт маҳз ба гидрогени сабук бисёр мутобиқ шудааст ва ҳар гуна тағйирот қоидаеро вайрон мекунад ки мо онро ҳанӯз то охир дарк накардаем. ва ҳамаи инҳо саволҳое нестанд, ки танҳо дар канораҳои илм ё дар гӯшаҳои дури физикаи назариявӣ матраҳ мешаванд. инҳо саволҳо дар бораи моеъе мебошанд, ки мо ҳар рӯз аз он барои эҳтиёҷоти худ истифода мекунем. дар бораи моеъе ки тақрибан 60% ҷисми моро ташкил медиҳанд. мо дар бораи об бисёр чизҳоро медонем, аммо маҳз ҳамин донишҳо амиқии он чизеро нишон медиҳанд, ки ҳанӯз намедонем. шояд ин дақиқтарин таърифи об бошад аз миёни ҳамаи таърифҳое ки то имрӯз вуҷуд доранд. акнун ба ҳамон нуқтае бармегардем, ки мо аз он оғоз карда будем. 4000 сол боз инсоният обро оддитарин модда ва унсури нахустин медонистанд, вале баъдтар пайвастагии оддии химиявӣ. ва ҳар бор ба назар мерасид, ки илм тамоми муаммоҳои марбут ба обро кушодааст, аммо ҳар дафъа маълум мешуд, ки ҳанӯз на. ҳар дафъа об саволи наверо пеш мегузошт, ки мо барои он ҷавоб надоштем.
мо дар сайёрае зиндагӣ мекунем, ки рӯи онро моддае фаро гирифтааст, ки маҳз бо хусусиятҳои ғайриоддии худ барои пайдоиши мо шароит фароҳам овард. об уқёнусҳоро гарм нигоҳ дошт ва иқлимро устувор гардонид. дар сахттарин зимистонҳо ҳаётро дар зери ях ҳифз кард. сангҳоро шикаст, хокро ба вуҷуд овард ва аз тамоми низоми офтоб молекулаҳоеро ҷамъ овард, ки ҳанӯз пеш аз таваллуди худи офтоб пайдо шуда буданд. сипас ин сайёраро аз онҳо пур кард, то зиндагӣ имконпазир гардад. ва вақте об ба дохили ҳуҷайраҳои зинда ворид шуд, он танҳо як моеъи бетараф ва пуркунанда боқӣ намонд. об ба равандҳои биохимиявӣ ворид гардид ва ба қисми ҷудонашавандаи механизми ҳаёт табдил ёфт. ҳар бор вақте ки мо як истакон об менӯшем, ба дохили ҷисми худ моддаеро ворид мекунем, ки аз худи сайёраи мо ҳам қадимтар аст. олимон моддаеро, ки замоне дар абрҳои байни ситоравӣ мавҷуд буду миллиардҳо сол дар ситораҳо ва ҷирмҳои сангӣ чарх мезад, ҳазорсолаҳо боз меомӯзанд, вале то ҳол натавонистанд табиати онро пурра шарҳ диҳанд. мо дар дохили ҳамин муаммо зиндагӣ мекунем. он дар рагҳои мо ҷорӣ аст. қисми зиёди ҳар як ҳуҷайраи моро ташкил медиҳад ва дар ҳар як аксуламали биохимиявии ҷисми мо иштирок мекунад. мо берун аз ин муаммо зиндагӣ намекунем. хулоса, илм ҳеҷ гоҳ эҳсоси анҷоми комил намедиҳад, аммо баъзан маҳз замоне ба назар мерасад, ки ин мавзӯъ то охирин молекула омӯхта шудааст, ногаҳон чунон амиқие ошкор мешавад, ки инсон мехоҳад танҳо таваққуф кунад ва бо ҳайрат ба он назар намояд. об маҳз чунин падида аст. дар назари аввал моддаи оддӣ, ҳамарӯза ва ҳатто дар баъзе мавридҳо дилгиркунанда. аммо дар асл об аҷибтарин, муҳимтарин ва то ҳол моддаи кашфношудаест, ки мо мешиносем. минбаъд вақте зарфи шаффофи обро ба даст мегиред ва аз миёни он ба рӯшноӣ нигоҳ мекунед, барои як лаҳза таваққуф кунед. дар ҳамин шаффофияти ба назар оддӣ зиёда аз 60 хусусияти ғайриоддӣ, миллиардҳо соли таърихи кайҳонӣ ва дигар саволҳое наҳуфтаанд, ки беҳтарин донишмандони сайёра то ҳол барои онҳо ҷавоб наёфтаанд. ва ҳамаи ин ҳамагӣ дар масофаи як дарозии даст аз шумо қарор дорад.